Ассалому алейкум, тамошобини азиз, подписчикои азиз, апа-охари азизи меҳрубон, имрӯз бо шумо ҳастам, Сайда Раҷабова. Бисёр шумо мепурсед дар комментария, дар WhatsApp ки чӣ хел ту уход зарисо мекунӣ, ту чӣ истифода мебарӣ дар руд. Ман чӣ истифода мебарам, тамошобини азизи меҳрубони ман. Анаира ман нав гирифтам, ира ман якум рӯз ҳамин саҳар истифодаш кардам. То имрӯз ман чӣ истифода мебарам, имрӯз то дар шак ман чӣ истифода мебарам, ҳамаша барои шумо подробно мегӯям тамошобини азиз. Самый любимый моя нами продукция компания Faberlic, пенка для умывания. Беҳад ман нав мебинам, барои чӣ? Барои ки и бигем ки 3 в 1 майда, ҳам жири рура тоза мекунад, ҳам сухи сирура мегира, ҳам гладкий мекунад, мулоим мекунад, нежный мекунад. И бигем ки как скраб ягон кас агар истифода бурда бошад, пештар ман беҳад бисёр скраб истифода мебурдам барои рӯя нежный кардан. И как нами после скраб рӯ нежный мешавад, анак рӯра нежный мекунад. Так, саҳар кати ман мехезам, рӯи ман жирния. Инами пенка ман бигем ки инами 2 бор меҷиқам, тамом вес рӯ ман ҳамин кати уже ман аллакай мешум. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯе. Беҳад мягкий хушрӯ мешавад он. Ҳамин кати ман рӯ ман мешум и потом ман чӣ кор мекунам тамошобини азиз. И саҳари ман чӣ кор кардам ҳозир гум. Так, и саҳари ман бигем ки инаи чуда, бигем ки и чиста лица, и массажёр ай компания Faberlic, тамошобини азиз, нархи каталогаш 900 рубл, скидка кати ин ба 5 копеек меравад. Метавонед ҳамат он шахсоне ки кор мекунед, ҳамат бигирен, шахсоне ки намедонед, дар WhatsApp ман бинависед, ман шумо заказ мекунам.